6 сотиқ замин ва 3 дар хона плюс кухни ҳамон бо нархи 330 000 сомонӣ. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. ҳавлӣ дар катасой ҷойгир мебошад, аниқтараш деҳаи ҳуснобод. аз ин тараф масҷиди мехалон, инҷо супермаркети релакс, KFC ва аз ин тараф кафеи суман. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз ҳамин роҳи калон то хона тақрибан 4 километр. бисёри бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем, дӯстони азиз ва марҳамат, худи ҳавлии фурӯшӣ. чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем, ҳавлӣ иборат аз 6 сотиқ замин ва якта бинои истиқоматӣ, ки дар ин бино 3 дар хона, ошхона ва ҳаммом мебошад. аз роҳи калон то хоная 4 километр, деҳаи ҳуснобод. нархи хона 330 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хотир расон мекунем, канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Dom TJ дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Dom TJ рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон.